самгузор бошед. Самгузор аз ҳама кори беҳтарин дар ҳамин дунё фақат хайр аст. беҳтарин рӯзо иншоалло ай пеша иншоалло. имрӯз мо ҳам кӯшиш кардем ки шарики ин кори хайр бошем. салом алейкум дӯсто, умедворам ҳама каса хуб ҳастен. ҳазор раҳмат шахсоне ки дар ҳамин кори хайр мо самгузорӣ карданд барои касалои рӯӣ дар Ленинский район. зиёда аз 560 нафар дар инҷа ва насиб боша бо як навигарӣ дига кардем. маблағ камакак бисёртар ҷамъ шуд ва вай кардем. банан бо гирифтем, насиб боша мебарем касалои бемори рӯида метем. насиб боша имрӯз 100 кило ош мекунем ва бо инҷа гирди атрофи беморхонаода дар инҷа ҳамсояшон аста даво тақсим мекунем. бисмилла гуфта якум дега ҳуй мекунем. ака немаҷон як дуо. аллоҳу акбар. ҳазор раҳмат ҳамаи шумода ки шахсоне ки сам гузоштанд. агар ҳамин дар давлати мо тенҷу амонӣ набоша мо ҳам хеле иқдомои кара наметавонем. ҳазор раҳмат ҳамаи шумо дӯсто. дасти мо не дасти мардуми хайркарагӣ. ҳазор раҳмат ҳамаи шумода дӯсто ки ҳамида самгузорӣ кардем хайр кардем. бисмиллаҳи роҳмони роҳим. дӯсто ина ба дуои шумо насиб боша. ина уже флагора пур кардем. ош ҳоз гӯштоша мемонем ва ина бананонро бор кардем ва ноношна бор кардем. раҳмат ҳама шумода ки самгузорен. шахсоне ки бо дуо мекунанд аз ҳама кори беҳтарин хуб дуое ки дуои шумо кардем мо месабзем. ҳазор раҳмат ҳама шумода ва ҳар як беморе ки ҳамира мехӯра дар ҳаққи шумо сидқан дуо мера. дига 100 мошини гарени мехарӣ, 100 хонаи гарени мехарӣ ки ҳама як ҷо цел як ҷоя. ягон ҷо дига рафта намеша. аз мурдан роҳи гирез нест. дӯсто барои ҳамин хат дар як навор гуфта будам ку сейф дорен лек як рӯзе меша ки то ҳамун сейфтона наметавонен равен ки аз ҳамҷо ягон сум хараҷот кунен. барои ҳамин хотир сейфа ҳуй кунену расход кунен кори харда кам-кам. дӯсто ин ҳамаш ба дастгири шумо инам хали ва ҳар ягон беморие ки мехӯра дар ҳақтон дуо мекунад, сидқан дуо мекунад барое ки шумо ҳам самгузорӣ сидқан карагин. бисмиллаҳи роҳмони роҳим. дӯсто бисёр мепурсен ки барои чӣ ҳамин оша дар флаг мегирен. барое ки ҳар якташ дар танаш адиленошон номерошон навистагиа ва уҷа иҷозат нест дур омадан оша тақсим кардан. мо ёро ҳам пур мекунем ва дар уҷа худшон ошхона доранд ва ҳам ошхонашон поварошон худшон ҷудо мекунанд. раҳмат дӯсто барои самгузоритон. ҳама вақт самгузор бошед. боқӣ дар амони аллоҳ.